Ассалому алейкум, ҳамҷиёрони азиз. Мехостам пеш аз ҳама ҳамаи шуморо бо Наврӯзи хуҷастапай, ки дар саросари ҷумҳурӣ баргузор гашта истодааст. Тантанаҳои Наврӯзӣ дар тамоми ҷумҳурӣ, дар шаҳру ноҳияҳо, деҳаҳода баргузор гашта истодааст. Мехостам аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, шахсан аз номи муҳтарам раиси ноҳия Каримзода Мансур Тағой табрику таҳният гуфта ба ҳамаи шумо вақти хуш, тани сиҳат, барори кор ва дар ҳамин маҳаллаи кӯчаи Зебунисо ва Айнӣ бурдбориҳо дар хонадони ҳар якояки шумо мо хоҳон ҳастем. Ба ҳар якояки шумо иди Наврӯзи байналмилалӣ муборак бошад ва ин тантанаҳои Наврӯзӣ дар тамоми ноҳия идома дорад. Бахшида ба рӯзи 80-солагӣ, рӯзи ғалаба, ҳозирам чорабиниҳо дар пеш ҳастанд. Фикр мекунам ки ҳама мардум огаҳ ҳастанд, ҳама бачаҳое ки инҷа якта чорабинӣ беҳад наз кардастем ки гӯштингирӣ рости мо наснем апам гуфтем ки як рӯзи кӯдакои анами маҳалла рӯзи беҳтариншон дар анамиҷа гузаштаест, чунки ба варзиш машғул шидестиян. аз анам беҳудагардӣ, оврагардӣ ба анамин чорабинӣ ҷалб карда шудагиян. Мо аз мардуми маҳалла, аз раиси маҳаллаи амин минтақа миннатдор ҳастем ва миннатдории худмона баён мекунем. Боз як бори дигар муборактон бошад.